аслан одам ки бекормон ҳар гап гуфтан мегирад ба сири хонаша мебураду се таҳам хели занои лабиёб бекор лабиёб даштагӣ ба якташ мега вой гуфтааст хайрат ҳами шавҳари ман дар ошхона хоб нестем вагарна вай хирургай аз кор мебиё шаб бо хоб мебинад то сара мехеза фақат дар хаёлиш оператсия агар мо дар ошхона хоб мебидем ҳо лахлах будем дуюмгиш мегад биё моне дугоне хаб кун офарини ман намеги гуфта чи ба гуфта ман ҳами зимистон ду бор гурдоя се бор шушума муолиҷа кардам гуфта чи ба гуфта шавҳари ман машуд ка чи ҳамин нав ҷога гар меша ки лаби курпара мебардора саховат 82 саховат садбар фурудгоҳ доим гуфтай ҳами ҷога сквозняк семгиш камтар ба тамкин будааст гуфта бемониде шумо занҳо дигар коргап надоред ғайбат рисқа кам мекунед гуфта чи ба гуфта офарин ман намеге гуфта чи ба гуфта шавҳари ман одами серёзне ҳами шав ҷогада навм меҷум ки мега наҷум ки делота мебардорум